Эй мардум, шукронаи онро кунед, ки мо давлати озоду соҳибистиқлол дорем. Шукронаи як лаҳзаи зиндагӣ кунем. Шукронаи як лаҳзаи зиндагӣ кунем. Шукрона кунем, ки дар ин дунёи ҳастӣ Худои таоло мо шуморо ҳаст кардааст. Ҳастем, бо якдигар салому алейк мекунем, дуо фотиҳа мекунем, тоату ибодат мекунем. Агар набошем чӣ? Ҳеҷ гоҳ меҳру муҳаббати, иззату эҳтироми инсониро фаромӯш кардан дар кор нест. Дар кадом мансаб, дар кадом шароит, ё доро, ё шоҳ, ё гадо, ин чӣ фазилатро бояд ҳеҷ гоҳ аз ёд фаромӯш сохт. Боварӣ надошт, ки тоҷикон наметавонанд. Дар дунё коре намешудагӣ нест, фақат завқ доштанамон дар кор. Сидқан давлату ватани худро, фарҳангу тамаддуни қадимаи миллати тоҷикро дӯст доштанамон дар кор. Дар забон не, бо қалб, бо кору рафтору кирдору амали худамон исбот карданамон дар кор. Мо дар асл соҳиб ватан ҳастем, соҳиб тамаддун ҳастем, тамаддунсоз ҳастем. Шукронаи истиқлолияту озодӣ ва соҳибватаниву соҳибдавлатӣ анҷом медиҳем барои худамон, фарзандонамон, наслҳои ояндаамон, ватани азизу маҳбубамон Тоҷикистон мекунем, зеро ин ватан ва ин давлат аз худи мост ва онро ба ҷои мову шумо каси дигар обод намекунад. Мо бояд аз истиқлолияту озодӣ ва соҳибватаниву соҳибдавлатӣ шукрона кунем. Шукронаи ватани соҳибихтиёру маҳбубамонро ба ҷо орем, онро сидқан дӯст дорем, ба давлати соҳибистиқлолон содиқ бошем. Ҳамаи саъю талоши худро ба хотири пешрафтаву нерӯманд гардонидани он ва дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам баланд бардоштани нуфузу эътибори Тоҷикистони азизамон равона. Ба пеш, Тоҷикистон! Ура! Зебо ватане дорам, хушманзару хушном аст. Шукрона ҳазорон бор, осудаву ором аст. Дорад ватани истиқлол, ин халқи баланд иқбол. Авлоди ба фарҳанги Фирдавсиву Хайём аст. Дорад ватани истиқлол, ин халқи баланд иқбол. Авлоди ба фарҳанги Фирдавсиву Хайём аст. Зебо ватане дорад, гулзори гули шодӣ. Дар ҳар қадамаш форам озодиву ободӣ. Ганҷу гӯҳараш бисёр, боғу самараш бисёр, кӯҳу камараш бисёр, дашту даману водӣ. Ояндаи Тоҷикистонро дар бостони мулки хеш ҳастему насли ҷавон, рамзи баҳорони мо як умр ба рағми хазон. Ҳамаи шуморо ба шарофати ҷашни истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, кулли мардуми Тоҷикистонро табрику таҳният мегӯям.